Шом ба хайр, мардуми шариф Тоҷикистон. Ва алейкум ассалом. Шукри Худо, бародар. Дӯстони азиз, мавзӯи имрӯзаи мо барои як блогер, як домло, ки фақат аз ислом гап мезанад. Як ду рӯз пеш ман Рамазон Холиқов дар назар дорам, мехоҳам минени ман гап занам. Барои Муҳаммад ТВ видео кард. Ман дастгириш кардам, рекламаш кардам. Чӣ қадар хурсанд шудем, дӯстони азиз. Но айбайн як 10-15 соат гузашт, удалить кард. Рамазон Холиқов видеои именно барои Муҳаммад ТВ як мошенника удалить кард. Ман 2 моҳ мешавад зидди ё ман барот сабурдесам, дӯстон. Якум, медонед барои чӣ удалить кард? Ё угрожать кардан, дуюм, ё ки пулш доданд. Ман қатъи ҳамаш алоқа ҳастам, қатъи ман гап мезананд, ҳамаш мара мегӯянд Соқфаёб, ягон хубӣ боша, мо розӣ ҳастем. Рамазон Холиқов, ин корро бояд намекардӣ. Видеои хуб буд, бояд местод, комментарии хуб навиштанд, мардум дастгирит карданд. Ман надида будам видеора. Вақте ки Рамазон Холиқов дар YouTube панҷ кард, мара рӯй карданд одамое ки дастгирӣ мекунанд именно канали Ояндаи миллата, ки Исоқов Аюб дастгирӣ кардам ин видеора панҷ шава именно барои Муҳаммад ТВ. Бояд накунен, сразу дар ҳама ҷо, дар Facebook, дар ҳама ҷо панҷ кардам, но Рамазон Холиқов удалить кард. Ман вақт надорам, ман мехоҳам ай бораи ҳамаш видео кунам, ай бораи ҳамаш. Ҳамаш аз ватан берун ҳастанд, налог намесупоранд, литсензия надоранд. Просто мардуми ғариба банкрот кардагӣ ҳастанд. Мефаҳмед? Ба гуфтаи бисёр шаҳрвандо, Исоқов, вақте ки пула ҷамъ карданд, бозишона натонистанд гузаронда, пули моро бар бигардонанд. Бале, уже сеюм бозира нагзаронистанд. Барои чӣ удалить мекунӣ шумо? Вот барои чӣ мо ёро шикаст дода наметонем. Вақте ки удалить карден, ман аз номи худам гап мезанам, шуморо пул додам ба фикрам. Ё ки Исоқов Аюб дурӯғ мега, ин мнение ман аст. Барои ки ман хачон гап задистам, мара гуфтестанд. Любой чиза мо тайёр ҳастем, дар кор нест ҳамин видеои ту. Дар кор аст, чӣ хел дар кор нест? Мо блогерое ки аз ватан берун ҳастен, на налог месупорем, ягом чи айдисо хок намеяд, фақат мардуми ғариба ҷафидан. Барои чӣ кора мекунед шумо? Барои чӣ? Мара гуфта буд Муҳаммад ТВ ки Исоқов Аюб, мо зиддит видео мекунем. Охи Таҷмикс видео кард, айдисис чӣ омад? Чӣ кард? Аз модар мақурат кард, аз намедонам, ай тамоми чӣ даштом кард, но чӣ? Не, дӯстони азиз, иҷода ба фикрам пулш додан, ин видеоро удалить. Ҳаст бо як домлои дига, ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ Қори Фарух. Қори Фарух, ту чӣ ба хаб кардаӣ? Чӣ ба? Я бубуро ку як салом алейки қатиш, чӣ гап ҳастӣ? Бояд ту бубурои гап иҷада. Хай буромаден, ислом гап задисем, ҳақиқата гап занед. Постоянно мегӯем Исоқов Аюб дар кор нест, биё як ҷоя шем. Ман тайёр ҳастам, но шумо тайёр нестед. Шумо барои як рубл миллата дина фурӯхтагӣ ҳастед. Мефаҳмед? Қимор я ҳаром аст. Рамазон Холиқов, ай ман хафа наша. Ту медонӣ ки ман ҳамин бинам ягон лаънатдигарира ман мебурам гап мезанам. Плевать кардагӣ ҳастам, касе боша набоша. Ман ай угрозаево, ай ягон чиво ман наметарсам. Никто ҳастанд. Рамазон Холиқов. Бовар кунед накунед, о зури пушти экрананд, ранги ба ном мухолифои тоҷик. Рамазон Холиқов, куя бубуро, барои чӣ ҳамун видеоро ту удалить кардӣ? Видео хеле хуб буд. Бовар кунед, аҷоибот буд. Ман дар чанд эфирам гап задагӣ ҳастам именно барои Муҳаммад ТВ. Бо гап мезанам, дар кор шояд ҳар рӯз гап мезанам, ки мара занг зад, ки дар кор нест, ҳамин кори ягон хизмат бошам, мо тайёр ҳастем. Ман дар хизматҳои шумо туф кардагӣ ҳастам. Қатъи шумо салом додан ҳаром аст. Барое ки бовар кунед накунед, чӣ қадар мардум Дар азоб аст. Ҳар рӯз ваъдашон додистам. Ҳар рӯз. 10-м, 11-м, 12-м, 13-м ба Худо қасам мехӯрам. Қори Фаррух, ман тра як бор гуфта будам, дӯсти азиз, ки именно барои Муҳаммад ТВ бояд як ду минутак видеообращение мекардӣ, ки дар кор нест Муҳаммад ТВ, ки қимор, яъне бозӣ мезгарона, садқаи номи Муҳаммад кунадра кала дам ранги каду. Биёен як ҷояшем, дӯстони азиз, биёен. 3-4 бозиро нагзарондисан, ҳамватанони азиз. Ман насиб боша, пага главный эфир мемонам. Чӣ мавзӯе ки боша, ман ай мавзӯъ берун мешавам. Именно барои қимор ман метавонам соатҳои соат гап занам. Мо бояд ҳар рӯз видео кунем, ки мардум чуншона ҳуй кунанд, як мошенниканд, дӯстони азиз. Қори Фаррух, бачаи хуб ҳастӣ, бачаи савод ҳастӣ, хаб нака, хаб нака. Қори Фаррух, бачаи бафаҳм ҳастӣ, бояд ту боброи гап занӣ, бояд шумо ислом гап мезанед, бояд шумо ҷавононро бифаҳмонед. Ман хай тарафша мегирам, шумо и тарафша бигирен. Як моҳ зиёд шуд, ки ман видео кисам, бовар кунед накунед, бисёриҳо занг мезананд, хурат мекунанд, ки пиши ту билету моро чӣ нахаридиса. Конечно, намехарам, и дальше намехарам. Мефаҳмед шумо? Просто вақт нест, ки ҳар рӯз эфир кардан накунед зидди шумо. Чӣ хеле ки кардем зидди ба ном мухолиф, дидесем чӣ гап аст. И шуморо дафт кардан дар кор аст. Полный ход. Пусть мардум ай пишти зиндагишон шавад. Ин мнение ман аст. Ман ҳайрон мешавам, барои чӣ Рамазон Холиқов видеоро удалить кард. Бо мегӯм, ё тарсонданаш, ё ки доляш додам. Ну, ман дигар чӣ гуфта наметавонам. Ин мнение ман аст. Видеои хеле хуб буд. Видеои аҷоибот буд. Вале Муҳаммад ТВ дар он гуфт, ки мо доля меспорем. Ман гуфта будам, ки ту бояд бугӯӣ, шумо ки дар доля меспорем. Дурӯғ мегӯям. Ман бисёриҳоша дидам, ки аз номи бисёр кормандо гап задагиянд, но охирда ки Исоқов Аюб хая хатогӣ кардем, дар кор нест. Мардума ҳам хеле метарсонанд. Илтимосон мекунам. Одамое ки ислом гап мезанен, бубурен, ҳақиқата гап занен. Дар кор нест. Як ҷоя шидан дар кор аст. Эфирои хуб гузарондан дар кор аст. Ман тайёрам, ки ариза бинависам дар номаш. Пожалуйста, дӯсти азиз, WhatsApp да бинавис, ман худам менависам, рӯид мекунам. Бинавис, ном фамилията буму бира биспор. Я барбара фан кадаги ҳастам. Хай пула ҷамъ карден, бозитонро нагзаронед, пули мардума бар бигардонед. Чӣ ба бар намегардонед? Чӣ ба? Барое ки хурден гаштен, ба гуфтаи як номша фаромӯш кардам, Исоқов Аюб, ман эфирма мезгаронам, Таҷмикс. И эфира мезгарам, пула мегирам, мардум да метавонам, бо вош қати гап мезанам. Ну не стоит ай. Мефаҳмед? Бояд дафт шаванд ино аз шабакаҳои иҷтимоӣ. Бояд. Биёен як ҷоя шем, Қори Фаррух, Рамазон Холиқов, ҳастанд 3-4 блогер дига, бисёр муллоҳо ҳастанд. Биёен як ҷоя шем. Бовар ки накунед, ман гуфта будам, ки агар мо конкретно бороться барем, дар байни 2 ҳафта дафт мешавад. Қати ҳамаш ман алоқаем, қати ҳамаш. Қати ҳамаш. Мега Исоқов Аюб, билетои моро нахаридеса ҳечка. И ҳечка намехарад шуморо, билетотона. Чӣ фаҳмидед? Натарсен, никто ҳастанд. Бисёриёш розызда ҳастанд. Ай чӣ метарсен шумо? Чӣ қадар маро угрожать кардан, бовар кунед накунед, дар рӯшон гуфтагӣ ҳастам, ки шумо мард бошед, биёед рӯпарӯ гап занед. Ай пишти экран ранги ба ном мухолиф гап назанед, ай та юбка. Барои ҳамо Рамазон Холиқов, ту бояд бубурӣ гап занӣ, барои чӣ видеои Муҳаммад ТВ-ро ту удалить кардӣ? Барои чӣ? Барои чӣ ту удалить кардӣ? Қори Фаррух, я мебурмад як ду минута гап мезадӣ. Намекунед, а ислом гап назанед. Хорошо? Ман ждатон мекунам. Ами видеообращение накарден Қори Фаррух ё ки Рамазон Холиқов. Хай видео кардӣ, қариб ҳазоро просмотр буд, комментариҳои хуб буд, мардум занг гуфтанд номрои амура наметим, гуфтам ман қачун ягонташ алоқа нестам. Э молодец, қанша бизана. Як ду каси гам тай пайдо шава, полни худ даф мешава. Ну, удалить чика видеора. Видеоро удалить кард. Ту бояд бубурӯи Рамазон Холиқов. Бояд бубурӯи мардума бугӯй барои чӣ удалить кардӣ видеора. Ба мнении ман ё тра тарсондан, ё пулу додан. Ба мнении ман ҳақ дорам. Қори Фаррух як ду минута видеоро мо интизор ҳастем. Ҳамин корҳоро намекунем. Дар кор нест ислом гап задан. Гап назанем. Ҳамон бирем блогеритон кардан бигирем. Дар кор нест. Айҷа ҳисси хаб кардан дар кор нест. Хорошо? Шумо медонед ки ман як кора гирифта то охириша мерам. Қори Фаррух. Вой мо душанбе да во мехӯрем, як пиёла чой. Ман қатъи шумо мехоҳам як ду се интервю. Барои ҳамун Қори Фаррух натарса ягон чӣ. Натарс, во никто ҳастанд. Бубуро гап за. Бубуро барои Таҷмикс гап за, барои дигар дигаш гап за. Бубуро ду се минути як рӯза чиам телефона ранги ма биқаб, ранги ма биқаб, як эфирак бубуро эфир кунем. Дӯстони азиз, ина моро 310 нафар тамошо кистай дар байни 12 минут. Қори Фаррух, бубуро эфир кун. Мардума бифаҳму ки қимор ҳаром аст. Тамошо карданаш ҳаром аст. Худованд намебахшад он. Бифаҳмонем мардума. Сад ҷаҳон ташаккур ҳамватанони азиз. Ин мнении ман аст, ман просто хаб кардан натонистам. Барои чӣ? Як блогере ки то 200 ҳазор одам дора, миллионҳо просмотр аст. Именно барои ман дар назар дорам Рамазон Холиқов. Ну чё-то удалить кард, ман намефаҳмам. Бародари азиз, ай ман хафа наша. Ман ҳақ дорам гап занам. Мана қарм кард. Барои чӣ шумо удалить кардем видеора? Бояд бо як тайга видео мекардем. Касе угрожать кардаги буд, номрояшро мада медодӣ, тамом. Хорошо? Дар кор нест. Видео мекунед, худтона ишо метенед, ба удалить мекунед. Чӣ гап ҳастед? Салому алейкум, дӯстони азиз. Ҳамаш дӯстони азиз, ҳамаш мошенникам. Бовар кунед, ҳамин WhatsApp-а уже полни худ ҷазир кардаги ҳастам. Полни худ. Ҳамаш мошенникам. Чӣ ба эфирошонро намезгаронам, бозиёшонро намезгаронам? Барои чӣ? Барои чӣ комментариёшонро маҳкам мекунам? Барои чӣ бо мардум алоқа нестам? Барои чӣ? Чӣ бо ман алоқа ҳастам? А чӣ бо мардум гап намезанам? Барои чӣ? Дар эфирошон агар мардак бошанд, и гапҳои ман ҳамашда дахл дорад, ҳамашда. Эфир бубуроянд, номери WhatsApp бимонанд, хуб қати мардум гап зананд. Ку бинем. 3-4 бозиро нагзарондисан. 3-4 бозиро. Я чӣ хел бифаҳмем? Баъд мегӯянд ки видео накунед, ки мебурем зитон видео мекунем. 100 видео ку, 200 видео ку. Туф кардаги ма. Салом алейкум, Умед. Узбекӣ гап задан наметавонам, узбекӣ бародар. Бале, Телеграма, дӯстони азиз, хай ҳастанд бародарое ки дастгирӣ мекунанд. Ман Телеграма дорам, но бояд ё пастияни Телеграмаи ояндаи миллата ишон бутанд. Ну камтаракак ҳеҷ гап намаш хуб мешава. Боз ҳамаш Телеграма гузаштагиам. Бале, гаптон рост. Якум, дӯстони азиз, мардум худшон гунаҳгор ҳастанд. Дӯстон, вақте ки занг мезанам, мегӯям мара фан кард, 25 ҳазор ман гирифт, Таҷмикс мегӯм. Дӯсти азиз, ман чанд видео кардам. Мега бародар, ман та як сол шид тамошо мекунам, дидам видеоро, но Телеграмада хай намедонам чӣ кори кард ки бо боварш кардам. Нахи гапҳо ҳастад, дӯстони азизи ман. Мефаҳмед? 2 ҳафта. О, бародар Қори Фаррух, салом алейкум. Дӯсти азиз, як савол дар эфир ҳастем. Барои чӣ Рамазон Холиқов видео кард именно барои як блогере ки ҳаромхӯршон мегӯянд, хато намекунем, Муҳаммад ТВ. Видео кард, видео аҷоибот, мардум бисёр занг зад, Исоқов Аюб молодец. Ина як блогер дига, ду се блогер дига шава, полни худ дафшон мекунен, зинда бошен. Но удалить чӣ кард? Мнение ма чи аст Қори Фаррух? Ё тарсонданш, ё ки пулш додан. Чӣ гуфтанӣ ҳасти Қори Фаррух? Илтимос мекунам, пага як ду минута видео. Хеле хуб мешид Қори Фаррух, аҷоибот мешид. Бояд удалить намекард. Ӯ одам ҳама мешиноса. Ҳама занг зада ақлаш киса. Ҳама. Зинда бошед. Умедворам хуб ҳасти Қори Фаррух. Бале пул, дӯсти азиз, бале пул. Бовар ки накунед, Қори Фаррух, худат медонед ки ман бачаи ҳақиқат ҳастам, ман даже нигоҳ ки видео ма накардистам, ман эфир мехоҳам бубурам, дар эфир гап занам бо мардум. Дар кор нест ҳамин видео пишти экран. Бисёре занг мезанам, мегӯяд фалонш кунам ҳамон одама. Бовар кунед, ай пишти худаш чӣ аққуратҳое мекунанд, аққуратҳое ки нистои тамом мегӯшон, мегӯяд пул гирифт, видеошо удалить кард. Мо 10-20 нафар бигем кам аст. Намирӯз як 34 нафар занг зад именно барои видеои инами Рамазон Холиқов. Ҳамаш мегӯяд ки пулш додан, видеоро удалить кард. Пулш додан, видеоро удалить кард. Ман як чиза қаҳр мекунам, Қори Фаррух ислом гап мезананд. Ганда қаҳр мекунам Қори Фаррух. Бовар кун. Нахарен, бале, нахарен, дӯстони азиз. Ку бояд се бозӣ мегзарондан, ку як бубуроянд, ку қати мардум гап зананд, кай эфир мезгаронанд, кай бозиёшона мезгаронанд, кай бо пул ҷамъ кесанд, бо мардума фан кардесанд. Уже дуюм сеюм бозишона бояд бизгаронанд, нагзарондесанд. Бодо бошед, дӯстони азиз. Юсуф, дӯсти азиз, ихе гапора гап наза. Дар кор нест. Блогерро ҷараса мебуроранд. Қариб 8 моҳ шид. Ки ҷараси моро мебурора? Муҳаммад ТВ ё ки дигар дигаш? Ки ҷараси моро мебурора? ТЖК ки? Мар бошанд, бару қатима гап зананд, рӯ пару гап зананд. Зинда бошед Қори Фаррух. Видеота тамошо мекунам, дӯсти азиз. Говах-говах гапҳои ҳақиқат гап мезанӣ. Бале, продажни ҳастанд. Мефаҳмед? Продажни одам ҳастанд. Зинда бошед Қори Фаррух. Қанд абза. Молодец. Марди мард. Қори Фаррух ҳамин мардум мегӯянд ки блогерро ҷараста мебуроранд. Зинда бошед дӯстони азиз, насиб боша пага, насиб боша пага именно барои ин блогерое ки конкурс мезгаранд, як эфири гизала бо мезгарон. Мардума чӣ хел мара галасавои рӯй мекунанд, ман ишонтон метавонам. Чӣ хел гира мекунанд. Мардум гира кадисе. Қори Фаррух, ман то охира мерам, дӯсти азиз. Ман то охира мерам. Но ту, дӯсти азиз, камтаракак байнда бидро. Ман бо кор мекунам, Қори Фаррух. Бояд ҳар рӯз видео бошад. Ҳар рӯз. Як ду минута, се минута видео ки ман дар парто бе реклама, ман дар каналам бимонам. Ақлан як ҳафта ду се видео ки хеле хуб мешавад. Се чор намихел одам ҷамъ шем, дар байни ду се ҳафта дафн мешаванд. Уже мара гуфтесан, ақурат кесан ки пишти ту билетҳои моро нахаридисан. Гуфтесан уже. Ман механдам. Мегӯм ман шуморо ҷарасона метавам. Бо акен дар рӯ мегӯянд ки ай пишти ти фалони фалони билетҳои моро нахаридесан. Пулошона мардум обратно талаб кесан. Хори Фаррух. Илтимос со мекунам. Биёен як ҷоя шед. Бале, Худоҷон, кафанборӣ падар модаршона наёванд. Чӣ қадар мардума фан кардагӣ ҳастанд. Чӣ қадар мардума фан кардагӣ ҳастанд, дӯстони азиз. Бо мебуранд гап мезананд ки Исоқов Аюб агар видео кунӣ, мо зиддат видео мекунем. Мегӯм 100 видео кунем. Изоно кашида. Се бозиро пулша ҷамъ кардагиянд, нагзарондиянд, бо пул ҷамъ кардисанд. Бо мегӯянд ки Исоқов Аюб видео накӯ, ки мо мебурем зиддат видео мекунем. Кадам бигирен нохи? Кадам бигирен? Но яр не ҷавоб метиҳед шумо. Влад, бале дӯсти азиз, то ҳозир ман корда ҳастам. Мехостем имрӯз эфир, но пага да эфира мемонем. Что? Барои ҳамун дӯстони азиз, Қори Фаррухи Ҷабромаге бояд видео кунам. Хеле хуб мешавад. Хайр, Рамазон Холиқов дина чӣ қадар мо хурсанд будем, но барои пул любой кора кардест. Медонам 88 бисёр аст. Исо гӯш кунед, касе ки мегӯяд гражданин Россияи Федератсия, бе гражданиам бошед, ман худам ариза менависам. Эй дӯстони азиз, ман худам аризатон менависам, рӯитон мекунам, бинависем ба дӯстон, подписона бимонед, бирем биспорем. Аризанавиш тани ман, эй дӯстон азиз, ман менависам. Гражданин бошӣ набошӣ. Муҳаммад ТВ ба филм дар территорияи Россияи Федератсия аст. Барои ки ба номер занг мезанам, прямой. Мегӯянд дар Қазоқистон, но не ба фикрам. Аризаро ман худам менависам, дӯстони азиз. Ман худам менависам. Рӯитон мекунам, ба дӯстон менависем, подпис мемонед, тамом. Чиларо мемонед, меспорем. Ман тайёр ҳастам, дӯстони азиз. 24 соат зидди нигадяё, зидди мразо бароца бурдам. 24 соат. Не мардум гуфтеса ки агар касе гражданин боша биё ариза менависем, мегӯм ки ман менависам аризаро. Ман гражданин бошед набошед, кадомита фан кардагӣ ҳастанд, пулотонро надодисанд, бозиро нагзарондиянд, биё аризаашо менависем. Бале, биёин ариза менависем. Ман худам менависам, дӯсти азиз. Худам менависам, рӯитон мекунам. Ман тайёр. Бепул, бародари азиз, бепул. Бояд амиро мо ай шабакаҳои иҷтимоӣ дафшон кунем. Полни худ. Ай ҳаромхӯрда рожошона нигоҳ кун, ранги чилембек шидагиян ҳамаш. Рожошона нигоҳ кунед, свинина да, негодяё, мразо, ҳамин ранг хук дам кардаги ҳастанд. Ранги хук. Мардум имрӯз пули патент наспоридаста, билет харидиста. Баъд мегӯянд ки депортатсия мо мекунам. Биёем бародарои азиз, як кам таракак бароца барин зидшон. Илтимосон мекунам. Хеле хуб мешид. Натарсен. Айдашон ҳичи намеянд. Никто ҳастанд. Никто. Вала, дӯсти азиз, бисёр ҳастанд ки занг мезананд Исоқов Аюб, ай пишти намиё, мо патентҳомон сӯхт. Барои ки билет харидем, ваъда доданд ки телефона рӯид мекунем ё ки пага эфирай. Хай мардума фан карда гаштиянд. Мардума фан карда гаштиянд, дӯстони азиз. Баъд мегӯянд ки Исоқов Аюб гап назан. Мо кай дурӯғ гуфта будем, Влад? Барои миллат ҷон додан дар кор аст. Просто ҳамаш ҷавон ҳастанд, дил месӯзад. Бисёр ҷавон ҳастанд. Бечорако то 40-50 ҳазора барои патент расод мекунанд. Фаншон мекунанд ки 5 ҳазор да билет бихар, телефона рӯид мекунем. На, байн 2 моҳ гузаштагият, ӯ бародар телефон нигоҳ кесай. Ой, бо то Худо лаънат кунад шуморо. Шумо як ҷо пайдо шинем, мо дар ҳамин ба ном мухолиф Бас буд. Неки свет як ҷой гирон шид ки бале дӯстони азиз, бале. Ва алайкум ассалом. Ҳамаш мошенника, Умар, ҳамаш. Ҳамаш мошенника, ҳамаш. Ина насиб бошад одами хубае Қори Фаррух. Хеле бачаи хубае, пага бо видео мекуна. Насиб бошад бо пага мо эфирмонро мезгаронем. Ман дар эфирм чӣ мавзӯе дошта бошам, бидуроен гап занем. Именно барои ӯ блогеро ки конкурс мезгаронанд. Соатҳои соат ман вақтро метавонам гап занем. Соатҳои соат. Барои ариза ман худ менависам, агар шумо розӣ бошед. Бале Влад, зинда бошӣ. Ҳей бародари азиз. Ёш як ҷо пайдо шидан. Беха 01. Бале, ҳамаш медонанд қимор ҳароманд, медонанд ки мошенниканд, но бо мехаранд. Ягонташ бозӣ сар намета, ягонташ. Намеози Муҳаммад ТВ, яъни уже имрӯз пага билетшам буфурӯша, бозиро сар намета. Ман гарантитон метавам. Гарантитон метавам, дӯстони азиз. Ина таҷмиксш дига дигаш ягонташ бозӣ намезгарона. Просто ҳамин ёфтиянд, ҳамин шуморо аллоҳ ҳамин пулотонро гирифта хӯрда гаштиянд. Бо ниё ки чӣ хел гап мезананд, чӣ хел фахр мекунанд. Ҳеҷ гап не. Ҷавоб метиҳед шумо пеши мардумда. Алҳамдулиллоҳ. Сафар бодо бош. Зинда бошед дӯстони азиз, саҳар мо эфирдаем. Зинда бошед. Дар назди қонун бояд заявление навиштан дар кор аст, бояд пешниҳод кардан дар кор аст. Умар, ҳеҷ ка наменависа. Ҳеҷ ка наменависа, дӯстони азиз. Барои таҷмикс хеле аризои хуб аст, но барои дигариёш наменависам. Ваъдаашон додестан. Мара рӯй мекунам, ман видео мекунам, баъд занг мезанам, мегӯяд ки бугӯ Аюба удалит кунам, ман ду рӯз пас пулта рӯй мекунам. Ман видеоро удалит мекунам, ду рӯз пас занг мезанам, мегӯям пулта гирифт, мегӯяд ака чор ним кард. Нахе бо мара фан мекунам бо. Бале, ҳамаш хӯрда гаштиям пули мардума, ҳамаш. Ҳамаш хӯрда гаштиям. Ура садқаи номи Муҳаммад кунам. Муҳаммад ТВ-ро бисёр ҷода дидесан, дӯсти азиз, бисёр ҷода. Бисёр ҷода дидесан. Набиҷон, медонам, ҳамаша медонам, ҷода. Умар, зинда бошӣ, дӯсти азиз, зинда бошӣ. Мехоҳам қатитон соатҳои соат гап занам. Главный эфир боша ки бо мардум гап занем. Зинда бошед, дӯсти азиз. Қори Фаррух пага бояд як 3-4 минута видео шава. Зинда бошед. Бародарат мегум. Нари бародари азиз. Зинда бошед. Худоҷон садсола шав. Раҳмат ба падар модарат. Пага як 3-4 минута видео мекунӣ. Именно барои қиморбозон. На таст, Қори Фаррух. Касе угрожать мекунад, номро шама дарои ки, номро шама дарои ки. Касе боша набоша. Хорошо, аммо саҳар эфир даем. Зинда бошед.